қисми даромади бюджети вилояти Суғд ба андозаи 106% нақша иҷро гардидааст ки он ба 1157.9 миллион сомонӣ баробар аст. Дар ин бора раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ҳангоми нишасти матбуотӣ ки субҳи имрӯз санаи 26 июл дар кохи рӯдакии шаҳри Хуҷанд баргузор гардид маълумот дод. Вай таъкид намуд ки иҷроиши қисми хароҷоти бюджети вилоят дар ин давра яъне давоми нимсолаи аввали соли 2021 1140.5 миллион сомониро ташкил медиҳад. در این دوره توجه اساسی به استحصال محصولات وارد و بازکننده و صادرات نگرانیده شده روانه کرده شد. از جمله در ماه‌های ینور ایون سال 2021 به مقدار 664.5 تن سمن و 722.5 تن انگشت استحصال گردید که صورت افزایش متناسباً 116.2 و 104% را تشکیل می‌دهد. ҳангоми нишасти хабарии раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бурду бохти хоҷагии халқи вилоятро мавриди таҳлил қарор дода, таъкид намуд ки давоми нимсолаи аввали соли 2021 дар тамоми хоҷагиҳои халқи кишвар пешравиҳо ва ҳам камбудиҳо ба назар расид ки барои ҳалли он кормандони мақомот корбарӣ менамоянд. Вай сараввал аз фаъолияти пурсамари соҳаҳои саноат, кишоварзӣ, сохтмон, нақлиёт, фаъолияти иқтисодии хориҷӣ, ҳисоботи пурраро ба хабарнигорон пешниҳод намуд. داوم 6 ماه سال روان 11 مؤسسه تحصیلات میانی عمومی صدموی در شهر و ناحیه‌های عینی باباجان غفورов مسجد هاسپیتامین کوهستان مسجد اسفره کانی بادام و پنجکن پوره از نو ساخته شده برقرار کرده شدند. برقرارسازی بینای 15 مؤسسه تحصیلات میانی عمومی ادامه دارد. از 228 بینای مؤسسه تعمیر طلب امروز 220 عدد از تعمیر برآورده شده. در باقی مانده مؤسسه‌ها کارها ادامه دارد. яке аз мавзӯъҳои пурбаҳси нишасти матбуотии раиси вилояти Суғд ин вазъи эпидемиологӣ оид ба коронавирус дар вилоят буд ки имрӯз сокинонро ба ташвиш овардааст. Зеро аз рӯи мушоҳидаҳо бармеояд ки ҳолати фавт дар шаҳр нисбатан зиёд шудааст, вале новобаста ба ин мақомот барои саривақт пешгирӣ намудани ин бемории сироятӣ чораҳои заруриро андешидааст. Раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода вазъи эпидемиологиро идорашаванда арзёбӣ намуд. ҳоло дар заминаи 3 беморхона сироятёфтагони коронавирусро мавриди табобат қарор доданд. 1030 кад дар беморхонаи сироятӣ ва қариб 5100 кад бо мо захира дорем. ҳозир ҳамин рӯз дар беморхонаҳои ҳудуди вилоят 349 нафар беморон бистарӣ ҳастанд. 485 нафар низ сабук дар хона табобат гирифта истоданд. ҳам таъминоти ҳаво яъне кислород, таъминоти доруворӣ ба маблағи 3 миллион сомонӣ ройгон дар беморхонаҳо дору тақсим шудааст. имрӯз аз ҳисоби бюджети вилоят низ мо бо маблағҳои иловагӣ ҷудо намудем ки он оилаҳое ки имрӯз эҳтиёҷманд ҳастанд дар хонаҳо имрӯз табобат гирифта истоданд ва марказҳои саломатӣ ва раёсати тандурустии вилоят суроғат ба суроғат кӯмак кардан, ройгон додан имрӯз гурӯҳҳо ҳаст. аз тарафи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон раисҳои моҳалла мо инро амалӣ карда истодем. мо албатта мана имрӯз соати 2 ситоди вилоятӣ оид ба пешгирии коронавирус ман супориш додам ки ба тамоми табибон, ҳамширагони шавқат ки имрӯз дар беморхонаҳо барои муолиҷаи мардум имрӯз шабу рӯз хизмат карда истоданд, аз ҳисоби фонди раиси вилоят мо пурра боз як акладӣ имрӯз маблағҳо ҷудо карда мешавад, кӯмак мекунем ҳам оянда бо маводи хӯрока, ҳам дигар моддию маънавӣ мо албатта ина мо ташкил мекунем. ин вазифаи қарзии шаҳрвандии мо аст. ҳангоми нишасти хабарии раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода иттилоъ дод ки 349 нафар беморони сироят ба коронавирус мавриди табобат қарор доранд. онҳо дар беморхонаи клиникавии вилояти Суғд, беморхонаҳои касалиҳои сироятӣ ва ҳамчунин дар беморхонаи минтақаи Ҳайдар Усмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз ҷониби мутахассисон мавриди табобат қарор доранд. таъкид кардан зарур аст ки 485 нафар беморон дар хона бо ҷалби мутахассисон муолиҷа мегиранд. 348 беморон табобат гирифта истоданд ва дар сатҳи амбулаторӣ бошад дар хонаҳо 485 нафар ва бо супориши
истоди вилояти ҳамарӯза ва бозхӯрд шумо муҳтарам раис корҳои пешгирикунанда гирдугашти хонагӣ ва тамоми марказҳои саломатӣ тамоми табибони вилоят 24 соат кору фаъолият бурда истоданд ки то ин ки пешниҳоди ҳамин бемориро гирифт ва бозхӯрдши шумо ба ҳар як беморон ба тариқи аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба маблағи 3 миллион сомонӣ дорубориҳои 70 номгӯ ворид шуд ки ҳам ба марказҳои саломатӣ ҳам ба беморхонаҳо мо дастрас карда истодем ва оиди бо кислород таъмин кунем бо дастгирии шумо маблағҳои зарурӣ ҳама вақте дошта истодааст ва дар ин сам ва захираҳои хӯрока захираҳои либосҳои яккаратае ки табибону ҳамширагони шавқат истифода мебаранд ин бир ягон мушкилӣ нест ва айни замон мо гуфта метавонем ки ҳамин беморӣ табобат шаванда мебошанд фақат ки аз ҳамин тамоми шаҳрвандон мо ҳамарӯза корҳои фармондеҳӣ мегузаронем ки режиме ки аз рӯи протоколи 5 табобати беморӣ омода аст риоя кунанд. дар беморхонаи клиникавии вилояти Суғд 110 нафар беморон, дар беморхонаи ноҳии Бобоҷон Ғафуров ки дар Ҳайдар Усмон ҷойгир аст 49 нафар ва дар беморхонаи касалиҳои сироятии шаҳри Хуҷанд 71 нафар мавриди табобат қарор доранд. вазъи саломатии бештари онҳо хуб арзёбӣ карда мешавад. боз имрӯз бо ваксинаҳои зарурӣ аз пойтахти ҷумҳурӣ вориди вилоят мешаванд. мо марҳила ба марҳила дар 18 шаҳру навоҳии вилоят ҳаминро пурра ваксинакунии мардумро имрӯз амалӣ мегардонем. мана раёсати тандурустии вилоят ки аз ваксина имрӯз бемор шуда фафтиданд ин чӣ шумо ҳамчун мутахассис маълумат ваксинаи AstraZeneca ворид карда будем зиёда аз 32,000 боя мана дирӯз бо дастгирии бевоситаи шумо 20,000 боя ваксинаи Синовак ба вилоят ворид шуд ки мо аллакай дирӯз мо ба анҷом расондем ва имрӯз дар назар аст ки аз ваксинаи Pfizer ва Moderna аз ҷумҳурӣ ворид шудагӣ ба вилояти мо ҳам ворид мешавад. оиди беморшавии беморон аз ваксина ин дар тамоми ҷумҳурӣ зиёда аз 400,000 нафар ваксина гирифтагӣ бошанд. ягон нафар ба қайд гирифта нашудааст ки аз ҳамин ваксина бемор шуда бошанд. ягона роҳи пешгирии ин беморӣ ин ваксинакунонии шаҳрвандон мебошад. ҳамчунин шумораи гирифторони бемории илтиҳоби шадиди шуш низ аз ҷониби сардори раёсати тандурустии вилояти Суғд Фаррух Мақсудзода пешниҳод карда шуд. вай гуфт ки имрӯз омори ин беморӣ 348 нафарро ташкил медиҳад ва ташхиси ҳар нафари он ба тариқи томографӣ тасдиқи худро ёфтааст. барои пешгирӣ намудани беморони сироятии коронавирус ваксинасияи аҳолӣ беморон ҷараён дорад. ҳоло тариқи 3 ваксина AstraZeneca, Коронавак ва Pfizer сокинон аз ваксинатсия бар зидди COVID-19 мегузаранд. баҳс ва муноқишаҳои назди сарҳадӣ, ҷиноятсодиркунии сокинон, мушкилоти маҳаллӣ, манзили зист аз мавзӯъҳои дигари баҳсбарангези нишасти матбуотии раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода буд ки дар гузоришҳои минбаъда мавриди таҳлил қарор хоҳем дод. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.